Ассалому алайкум, бачаҳои сози хуби, саломатит хуб, ай Худованд нигаҳбони ту боша ва аҳ муҳтоҷи номардод накуна. Бародари азиз, гуфтанием, ки якта лайка биҷиқ, бачаҳоча. Мехоҳӣ як тоҷики хидмат пешравиш бисёр шавад, бародари ҷон, якта лайка биҷиқ, ҳатман подписаться кун. 1000 рубл 129 сомон дар Бонки Миллии Тоҷикистон, дар бонки Эсхата 1000 рубл 130 сум. Аввалин бонки молиявии худ 1000 рубл 128, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 128 ва Душанбе Сити, Спитаменбанк, Ҳумо 1000 рубл 129 сум. Бародарои азиз, ай ҳаматон хоҳиш, илтимос, дастгирии моро фаромӯш накунед, чунки мо ҳар рӯз ғайрат мекунем, яъне ки постараться мекунем, ки шумо дар видеои ҳаррӯзаро партоем. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. Боқи сарбаланду обод бошед. Эҳтиёт кунед, бародарои азиз, чунки дар ғарибӣ ҳозир вазъията худтон медонед.